салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба нашри нави барномаи ахбори озодӣ. Имрӯз 28 март аст ва дар 15 дақиқаи дигар атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем дошт. хонаҳои холии гумонбарони ҳамла дар Крокуси Москав дар Тоҷикистон ва бозпас гардонидани даҳум муҳоҷири тоҷик аз фурудгоҳҳои Русия ба ватан. сокинони Тоҷикистон мегӯянд ҷабри ҳамла дар толори консертиро дар ҳар шакл тоҷикони дигар мекашанд. Большая трагедия для нашей страны. Ин барои кишвари мо як фоҷиаи бузург аст, зеро обрӯи кишвари мо бад шуд. филми тоҷикӣ дар як ҷашнвораи Амрико, зиндагии занони ҳунарпешаи тоҷик ва нигоҳҳои каҷу сард ба онҳо. радиои озодӣ аз мусофирони тоҷик чандин шикоят дарёфт кард ки онҳоро баъди вуруд ба Русия гурӯҳ аз фурудгоҳ бармегардонанд ва барои як умр аз ҳаққи сафар ба ин кишвар маҳрум мекунанд. баъзе аз онҳо бо фиристодани аксу навор гуфтанд чанд рӯз мешавад дар фурудгоҳ сарсону саргардонанд ва бояд ба ватан бозпас бигарданд. муҳоҷирон мегӯянд билети парвоз ба Русияро қабл аз ҳамла ба Крокус ва бо ҳадафи кор харида буданд. дирӯз аз фурудгоҳи Бохтар низ тасдиқ карданд ки аз Москав 40 нафар муҳоҷирони тоҷикро бозпас фиристоданд. баъзе аз наздикони Исроил Исломов ки ҳамроҳи ду писараш дар робита ба ҳамлаи Крокуси Москав боздошт шуданд, дар Тоҷикистон мавриди бозпурсии мақомот қарор гирифтанд. ҷузъиёти бозпурсӣ маълум нест, вале ҳамсояҳои ин хонавода мегӯянд баъди ҳодисаи Крокус яке аз бародарон ва писари ӯ ки дар маҳаллаи арбобхотуни канори пойтахт ба сар мебаранд, дар маҳалла камнамӯ шуданд. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло ба маҳалли зисти пайвандони хонаводаи Исмоиловҳо рафтанд. маҳаллае дар канори Душанбе. ин манзили истиқоматии Исроил Исломови 62 сола аст ки ҳамроҳи ду писараш Аминҷон ва Диловар дар пайванд ба ҳодисаи Крокус Сити Ҳолли Москав боздошт шуданд. дар ин манзил Дилшод яке аз писарони дигари ӯ ба сар мебурдааст, вале касе дарро боз накард. дар маҳалла аз Исроил Исломов ҳамчун як инсони хушмуомила ном бурда гуфтанд ба иттиҳоме ки ӯро гумонбар кардаанд бовар надоранд. на бою на камбағалу оилаи мобайн инсони ҷамъиятӣ буд, инсони қатъи дар ҷамъият ҳама вақт вай буд. писарош майда буданд, худшам коригари оддӣ буд, охир таксӣ кор мекарду, баъд посбон буд, сомон сохтумон амиҷода посбон буд. ба нақли ҳамсуҳбатони мо, Исроил Исломов як сол пеш назди писаронаш ба Русия рафтааст. ба донистагӣ ман ва ё ба писарош барвақт рафтагӣ буданд, худаш ӯ сол пешаи Рамазон рафт. ҳамсараш ки касали қанд буд, писарош дар инҷа дастёр ки надошт, гирифта пеш писарош буд барои муолиҷа кардан. инҷа мера бо давлини мезана, як параш ба гуфтаи худ чон динамо додараш қатиман буд, пурсидамаш гуфт ки парализован шуда, як параша давлини задагӣ дигар натонистан омада, ҳамунҷа мо қати ҳамсараш. ба қавли раиси маҳалла Аминҷону Диловар шаҳрвандии Русияро доштанд. ду бародари Исроил Исломов дар ҳамин маҳалла зиндагӣ мекунанд. касе аз онҳо дар манзили худ пайдо нашуд. додгоҳи басмани шаҳри Москав рӯзи 25 март Исроил Исломовро бо ду писараш бо гумони амали террористӣ то охири моҳи май ба ҳабс гирифт. қаблан манобеи радиои озодӣ гуфта буданд, ин оила барои кор ва зиндагӣ ба вилояти Твери Русия рафта ба тиҷорати мошин машғул буданд. пештар мақомоти Русия гуфта буданд ки Аминҷон Исломови 33 сола соҳиби охирин мошине аст ки дар ҳамла ба толори консерти Крокус Сити истифода шудааст. ба нақли онҳо мошинро ба гумонбарони ҳамла бародари ӯ Диловари 24 сола фурӯхтааст. ба қавли ҳамин манбаъ, Исроил Исломов як рӯз баъди ҳодиса дар Красногорск ва писаронаш Аминҷон Исломов ва Диловар Исломов дар роҳ ба Магнитогорск дастгир шуданд. кумитаи тафтишотии Русия ба ин бовар аст ки ин афрод дар ҳамлаи толори мусиқӣ нақш доштанд ва гӯё онҳоро гумонбари дигар Фаридуни Шамсиддин дар моҳҳои январ ва марти имсол ҷалб кардааст. тасдиқи он феълан аз манобеи мустақил имконпазир нест. хоҳари Фаридуни Шамсиддин яке аз гумонбарони дигари ҳамла ҳамсари Аминҷон писари Исроил Исломов аст. радиои озодӣ дар бораи шаҳрвандони дигари Тоҷикистон ки ба ҳамла ба Крокус Сити Ҳолли Москав муттаҳам ҳастанд ва ба ҳабси пешакӣ гирифта шуданд, баъзе ҷузъиёт пайдо кард. аз ҷумла дар бораи Далерҷон Мирзоев ки то ҳол дар бораи ӯ маълумоти кофӣ набуд. ҳамкорони мо пайвандони ӯро дар ноҳияи рӯдакӣ ёфтанд ва бо падараш суҳбат карданд.
мумин аҳмадӣ ҳоло бо ман дар студия аст. салом мумин, ва дар бораи Далерҷон Мирзоев чӣ иттилоe ба даст омадааст? салом бинандагони азиз, салом шаҳло. наздикони Далерҷон Мирзоев гуфтанд ки ӯ рӯзи 20 март, 2 рӯз пеш аз ҳамла телефонӣ гап зада гуфтааст ки рӯзи 24 март ба Тоҷикистон бармегардад, чунки кор дар Русия хуб нест. Далерҷон Мирзоеви 32 сола аз ноҳияи Рудакӣ яке аз 4 гумонбари аслӣ дар ҳамла ба маҷмӯаи Крокус аст. мақомоти Русия гуфтанд ки ӯро дар Брянск боздошт карданд. Баротали Мирзоев, падари Далерҷон, дар суҳбат ба ҳамкорони мо гуфтааст ки ӯ моҳи октябри соли гузашта барои кор ба Русия рафта буд ва таксӣ меронд. ба гуфтаи наздиконаш, мақомоти Тоҷикистон рӯзи 23 март падару модар, хуштоманд, бародар ва ҳамсари Далерҷон Мирзоевро барои бозпурсӣ бурда буданд. падару ҳамсарашро ба сабаби беморӣ раҳо карданд, вале дигарон ҳанӯз дар бозпурсӣ қарор доранд. ҳамдиягони ӯ гуфтанд ки Далерҷон то рафтанаш ба Москав чандон мазҳабӣ ба назар намерасид. ӯ дар хонавода фарзанди сеюм будааст. ин хонавода ба гуфтаи ҳамдиягонаш бо сабаби рафтани Равшанҷон Мирзоев, бародари Далерҷон, ба Сурия солҳо зери назорат қарор дошт ва мақомот зуд ба хонаи онҳо омада бо пайвандонашон суҳбат мекарданд. мумин, баъзе хабарҳое мерасад ки дар Русия рӯҳияи бегонаситезӣ пас аз ин ҳодиса бештар шудааст. оё аз Русия чӣ хабарҳои нав доред? дақиқан бале шаҳло, матбуоти Русия ин ҳодисаро бештар ба тоҷику тоҷикистонӣ рабт медиҳанд ва баъзе аз сиёсатмадорони рус низ пешниҳоди сахттар кардани қоидаҳои муҳоҷиратро доранд. даҳо муҳоҷир ба Радиои Озодӣ навиштанд ки онҳоро аз кор пеш карданд. тоҷикони ронандаи таксӣ дар Русия мегӯянд баъзе аз муштариён аз истифодаи хидмати онҳо даст мекашанд. бархи муҳоҷирон гуфтанд ки онҳоро аз фурудгоҳ пас мегардонанд. як шаҳрванди Тоҷикистон дар Санкт-Петербург ба иттиҳоми гӯё дуруст шуморидани ҳамлаи террористӣ дар Крокус дастгир карданд. ба ӯ то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. ташаккур барои суҳбат. мумин аҳмадӣ буд ки тафсилоти навро оиди Далерҷон Мирзоев, яке аз гумонбарони ҳамла ба Крокус, ироа ва аз афзоиши бегонаситезӣ дар Русия суҳбат кард. бинандагони азиз, гузориши муфассал аз манзили зисти Далерҷон Мирзоев ва мусоҳиба бо наздиконаш фардо дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳод мешавад. ҳама чизе ки мехоҳанду мехоҳед дар ин ҷо ҳаст. тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. заминаи Радиои Озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангушт задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. шумо барномаи Ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. бо он ки солҳо дар бораи даст доштани тоҷикон дар ҳамлаи Крокус зиёд аст, номи кишвар дар расонаҳои ҷаҳонӣ дар пайванд бо ин ҳамлаи хунин баромадаву тоҷикони дигарро дар дохилу хориҷ ба изтироб овардааст. бисёриҳо аз ҷумла шахсиятҳои маъруф бо нашри муроҷиатҳо ба он таъкид карданд ки терроризм миллат надорад ва набояд баъд аз ин дар чеҳраи ҳар тоҷик ҷинояткор дида шавад. Зарангези Наврӯзшом авзуро идома медиҳад. эҳтимоли даст доштани тоҷикон дар ҳамлаи маргбори Крокус ҷомеаи Тоҷикистонро сахт такон дод. номи тоҷикон дар сархати хабарҳои ҷаҳонӣ ва ҳамчун гумонбарони амали ваҳшатноки террористӣ аксари шаҳрвандони Тоҷикистонро дар ин кишвар ва берун аз он ба ташвиш овардааст. онҳо бар ин боваранд ки ҳодисаи мазкур сабаби бадномии кишвару миллат шуда ба зиндагии тоҷикони дигар ҳам таъсиргузор хоҳад буд. Большая трагедия для нашей страны. ин барои кишвари мо як фоҷиаи бузург аст, зеро обрӯи кишвари мо бад шуд. Испортился. Даниэл Рустамов яке аз ҳунармандони ҷавони тоҷик аст ки дар озмунҳои бонуфузи мусиқии Русия ширкат карда машҳур шудааст. дар баромадҳояш мегуфт ҳадафаш боло бурдани обрӯи Тоҷикистон аст ва талош кард нишон диҳад ки тоҷикони соҳибистеъдоду эҷодкор кам нестанд. ҳоло ки Тоҷикистон дар пайванд ба ин воқеаи мудҳиш дар сархати расонаҳо ҷой гирифтааст, талошҳои ин ҷавон ва ҳамтоёни дигари ӯ зери соя монд.
Теперь из-за поступков пару. برای عملی چند جنایتکار تمام تاجیکانی که در روسیه کار و زندگی میکنند اذیت میکشند. Народ, который живет в России. ҳамасола наздик ба миллион нафар ба умеди кору зиндагии беҳтар аз тоҷикистон ба русия мераванд. ин шумора сол то сол зиёд мешавад. тоҷикони зиёде дар ин кишвар дар соҳаҳои мухталиф шинохта шудаанд, аз ҷумла чун табибони обрӯманд. ҳамлаи маргбор ин қишро ҳам ки дар русия зиндагии худро обод карда барои худ ном сохтаанд нороҳат мекунад. дар тоҷикистон ҳам мардум нигаронанд. хулоса беҳад ҳам аз ин қемда мақсад ки ай пиштиам чанд кас миллат бадном нашавада. Давайте, пожалуйста, оценим данную ситуацию объективно. сокинон ва чеҳраҳои шинохтаи тоҷик дар саҳфаҳои иҷтимоии худ ба такрор таъкид мекунанд ки терроризм миллат ва мазҳаб надорад ва боздошти тоҷикон бо гумони ҳамла набояд сабаби тоҷикбадбинӣ шавад. Людей, которые считают, что убийца не имеет национальности. одамони зиёде бар инанд ки қотил миллат надорад ва бо вуҷуди ҳама даҳшату торикиҳо мо бояд инсон бошем. ташаккур ба ҳамаи онҳое ки ҳанӯз умед мебахшанд. Оставляет надежду. тамоми мардуми тоҷик чунин амали террористиро ҷонибдорӣ намекунанд. терроризм миллат ва мазҳаб надорад. миллати тоҷик ба халқи бародари рус ҳамдард аст. сӯи тоҷикистону тоҷикон дар оз шудани ангушти ишораи расонаҳои махсусан русия дар робита ба ҳамлаи террористӣ дар ҳолест ки мақомот дар тоҷикистон солҳои ахир бо ташкили барномаҳои мухталифи телевизионӣ ва роҳандозии маъракаҳо талоши ҷалби сайёҳон ва чун як давлати муттамадину бехатар муаррифӣ кардани тоҷикистонро доранд. ҳукумати тоҷикистон солҳост мубориза бо терроризмро авлавият қарор додааст. эмомалӣ раҳмон президенти кишвар ахиран аз афзоиши ҷалби ҷавонон ба гурӯҳу созмонҳои террористӣ нигаронӣ кард ва гуфт дар 3 соли ахир 24 шаҳрванди тоҷикистон дар 10 давлат амали террористӣ анҷом додаанд. амале ки акнун ба гуфтаи мусоҳибони мо ҷабрашро дар ҳар шакл тоҷикони дигар мекашанд ва такрор мекунанд ки терроризм миллату мазҳаб надорад. барномаро идома медиҳам. дар як ҷашнвораи филмҳо дар амрико филми сохтаи коргардони тоҷик бо номи Фарангиз ба намоиш гузошта мешавад. ҷашнвораи садои занонро бишнавед аввали ҳамин ҳафта оғоз ёфт ва Лолисанам Улуғова, коргардони тоҷикистонӣ, филми худро ба он бурдааст. достони филм зиндагии як бонуи ҳунарпешаи тоҷик аст ки маҳз барои ҳунараш дар ҷомеа бо мушкилот рӯбарӯ мешавад. ҳамкори мо Хиромон Бақозода дар суҳбате бо Лолисанам аз ӯ пурсид ки чаро маҳз ин мавзӯъро интихоб кард. Я бы не сказала, что мой фильм «Фарангиз Косимова» это... андешаи ман дар ин филм на ба мушкили шахсии Фарангиз Косимова ва оиладоршавии ӯ, балки ба масъалаҳои вобаста ба ҳузури зан дар мазҳари ҳунар рабт дорад. агар мо имрӯз аз занҳои ҳунарманди худ дифоъ накунем, фардо мо ҳунарро аз даст медиҳем. ман соҳаи ҳунарро бидуни ширкати занон тасаввур кардан наметавонам ва агар дар ҷамъияти мо нисбати бонувони ин соҳа як нигоҳи камбинона вуҷуд дошта бошад, на ҳама занон ба ин соҳа барои кор мераванд. ба ҳамин хотир мо бояд ин занҳои боистеъдод ва зеборо аз ҳамлаву боварҳои қолабӣ ҳимоя кунем. филми ман ҳам дар ҳамин бора аст. аз соли дигар аз Лолисанам Улуғова ин буд ки то куҷо мазҳабитар шудани ҷомеа фишор ба занонро бештар ва мавқеи онҳоро дар ҷомеа тангтар мекунад. Реанимация традиционных ценностей, она все-таки... эҳёи арзишҳои суннатӣ дар маҷмӯъ ба авази занон таъсири начандон мусбат дорад. чаро? дар давраи шӯравӣ ҳам нақши мардон барҷастатар буд. албатта занон ҳам мавқеи доштанд. занҳо дар баробари кор дар корхонаву идораҳо кори хонаро ҳам анҷом медоданд. ҳоло ҳамчунин аст, вале ба назари ман сатҳи савод поин рафт ва ҳоло аз роҳи ҷорӣ кардани таҳсили ҳатмии 11 сола мехоҳанд вазъро ислоҳ кунанд. зоҳиран озодиҳои занҳо камтар нашудааст, вале маҳдудият барои занҳо бештар шудааст. ограничений, чем это было раньше. Лолисанам Улуғова қаблан бо филми тасвириаш ҳувайдо маъруф шуд ки дар бораи фоҷиаи духтарчаи тоҷик дар Москав қисса мекунад. мусоҳибаи комил бо ӯро метавонед дар вебсайти озодӣ.орг бихонеду бубинед. бинандагони азиз, барномаи ахбори озодиро дар ҳамин сониyaҳо ба поён мебарем. ташаккур аз шумо ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо азоб бошед.